роҳи мурод саъдуллоев ба Роғун чун корманди ҳизб ба кор омада аз соли 1988 инҷо кору фаъолият дорад. соли 1988 ӯро ба истеҳсолот мегузаронанд. нахуст сардори колонаи автомобилӣ, сипас сардори қисмати мошинҳои вазнинбор, баъд сармуҳандиси сохтмон фаъолият кардааст. соли 2005 пас аз пурра аз фаъолият мондани сохтмон ба ҷумҳурии Қазоқистон рафта, то соли 2008 дар шаҳри Павлодар ба ҳайси сармуҳандиси управленияи хонасоз фаъолият кардааст. соли 2008 баъди аз саргирифтани сохтмони Роғун боз ба ин ҷо бармегардад ва корро аз муовини сармуҳандиси пуррачии кул ҷамъияти саҳомии нави кушодаи Роғунгестрой оғоз менамояд. аз феврали соли 2012 муовини аввали директори генералӣ таъин мешавад. аз январи соли 2014 сармуҳандиси ҷамъияти саҳомии нави кушодаи Роғунгестрой шуда кор кардааст. акнун муовини сармуҳандиси лоиҳа дар назди фармоишгар фаъолият дорад. медидӣ ба чашми худ ба зери нури раҳмонӣ мунаввар гаштааст кишвар ва мегуфтӣ барои ман зи асрор қиссаи дигар. кадом сол шумо ба сохтмон бори аввал омадед? соли 1984 вақте ки ман ба сохтмон омадам ҳис кардам ки яке аз камбудиҳои асосие ки дар ин ҷо вуҷуд дорад ин набудани мутахассисон аз ҷумлаи мутахассисони маҳаллӣ мебошад. ман рӯи ин масъала бо сардори сохтмон ҳамон вақта Николай Григорьевич Савченков як суҳбат дошт. ман гуфтам ки Николай Григорьевич, барои чӣ мо дар яке аз нерӯгоҳҳои дар ҷаҳон нодиртарин норагро сохтем. имрӯз аз он ҳам нодиртар як сохтмони асл, сохтмони нерӯгоҳи Роғунро месозему мутахассисони маҳаллӣ дар иншоотҳои асосии қариб ки нестанд. он кас ба ман гуфтанд ки мутахассисон дар ҷумҳурӣ тайёр карда намешавад. ман гуфтам чаро мо донишгоҳи политехникӣ пурқувват дорем, донишгоҳи аграрӣ, дар он ҷо факултаи гидромелиоратсия аст ки дар ин ҷо мо метавонем мутахассисонро тайёр кунем. лекин кас гуфтанд ки гап дурусту, лекин дар ин донишгоҳҳо он ихтисосҳое ки ба мо лозим аст тайёр карда намешавад. ман рӯи масъала ҳатто дар яке аз пленумҳои комитети марказии ҳамон давра баромад карда ин масъаларо гузоштам. ин чизи аҷиб аст, чунки вақт ба пленум рафта расидан гапи калон буд. чиқадр дошта ба кадом шакл шумо ба ҳайси ки иштирок кардем ва барои чӣ масъала дар он ҷо матраҳ шуд? дар ҳайси яъне дар ин пленум масъалаҳои он давра ҷалби ҷавонон ба сохтмонҳои асосӣ масъала гузошта шуда буд ва барои ҳамин ман ҳамчун сарвари ҷавонони сохтмони нерӯгоҳи Роғун дар ин пленум иштирок доштам ва ба ман сухан додан ин масъаларо гузоштам дар он ҷо. яъне шумо мебахшед, шумо ба сохтмон на ҳамчун муҳандис, ҳамчун корманди ба номи ҳамвақт гӯем ҳамчун корманди камсамол борид шидед? аслан ихтисоси ман донишгоҳи политехники Тоҷикистонро он замон бо ихтисоси муҳандис, механик хатм намуда будам ва вақте ки дар комитаи марказии камсамол кор мекардам, ман назорати корҳои сохтмонро ба уҳда доштам ва вақте ки ба ин ҷо омада якчанд бор мо бо роҳбарони сохтмон суҳбат доштам, бисёр таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир кардам ва ин беҳудам набуд. ман ҳатто дар замоне ки вақт дар мактаби миёна мехондам, бисёр ба сохтмони нерӯгоҳи норак таваҷҷӯҳи зиёд доштам ва ҳатто як иншоям бо номи Замон ва ман, иншои озодам нависта дар ҷумҳурӣ. ин иншо ҷои дуюмро гирифта буд ва ман ҳатто дар он замон грамотаи фахрии комитети марказии камсамолам
дода шуда буд. Яъне ки ман аллакай бисёр таваҷҷӯҳ доштам ба ин сохтмонҳо. یعنی هنوز از پرتای طلبگی Шояд. нақбура дида ман андешаи баъзе мутахассисонро ки меган амира ба шакли нораг месохтан ба манфиат буд аз шумо фаҳмидан мехоҳам, чунки кулли ҳаводорони тарҳи тақдирсоз ба ҳамин чиз сахт таваҷҷӯҳ доранд, вале асли ҳодиса ва мақсада намедонанд. амира чил шарҳ тавзеҳ метиҳед? умуман то он дараҷае ки ман бо маълумот дорам ва ба худи он мутахассисони кӯҳнае ки ин тарҳро таррезӣ кардан бо онҳо ҳам суҳбат ҳам шуда будам ва медонам, яъне ки дар он замон ҳамаи вариантҳои ҷобаҷо кардани бинои мошинҳо ва бинои трансформаторҳо дида баромада шуда буд. аз ҷумла он вариантҳои яъне дар берун ҷойгир кардан, дигар ҳамаи вариантҳои он албатта дида баромада шуда буд ва бо назардошти сохтори геологии ин минтақаи кӯҳистон ҳамаи мутахассисон яъне ба хулосае омаданд ки ин албатта ин нерӯгоҳ дар шакли зеризаминӣ сохта шавад, чунки минтақа чиеле ки медонем, яъне дар ин минтақа якчанд шикастҳои геологие вуҷуд доранд ки ҳамавақт яъне як ҳиссиёти заминларзагӣ доранд ва дар ҳар маврид аз таъсири онҳо заминларзаҳо ба вуҷуд омада метавонанд ва барои ҳаминам яъне он иншоотҳои асосии сохтмон чиеле ки мо мегӯем напорнастансиони узил, яъне бинои худи обқабулкунак, лӯлаҳои обрасон, бинои мошинҳо, толори мошинҳо, бинои трансформатор ва инчунин нақбҳои обпарто, инҳо дар як минтақае сохта шуданд ки дар як блоки геологие ки яъне агар раваду заминҷунбӣ ба миён биёяд, ҳамаи ин иншоотҳо дар якҷоягӣ ҳаракат мекунанд ва ин имконият намедиҳад ки дар онҳо ягон шикаст ё тарқише ба вуҷуд биёяд. агар мо нерӯгоҳро агар раву дар қисмати берун ҷойгир мекардем, ҳангоми рух додани чунин заминларзаҳо метавонист ки иншоотҳои ба он пайвастшаванда дар ягон ҷое яъне тархиш пайдо кунанд. барои ҳамин аз лиҳози муҳандисӣ яъне ба хулосае омаданд ки бояд ин нерӯгоҳ ҳатман дар зери замин яъне дар як ҷое ҷойгир карда шавад ки таъсири заминларзае ки аз таъсири ин шикастҳои геологӣ ба миён меояд бояд умуман бартараф карда шавад ё ин ки то ҳадди имкон кам карда шавад. ин аст мақсад. باره هم با یکی از سرمهندسان این لایحه لیانید اسدچی وقتی ما سخن داشتیم و سردار ساختمان اون زمان از او پرسید که آیا امکانیت نبود که یگان شکل دیگری یعنی جایگیر کنی این انشاءات را ما میکردیم و جواب داد که من فکر میکنم که فقط همین طرح دیگر یگان یعنی دیگر نمودی او قابل قبول نیست. سبب دویم در حرکت بودن همین منطقه در چی است؟
نو سببی ما میدونیم که در جهان یا چند منطقه‌ای هستند که اینا میگن که منطقه‌های تکتونیکی و شما میدونید که حتی چنین مملکتی پیشرفته جهان ژاپن در این منطقه تکتونیکی جایگیر است از جمله یعنی ما هم تاجیکستان نیست کوهستان تاجیکستان نیست به این تعلق دارد یعنی در یک منطقه تکتونیکی یعنی شکست‌های ژئولوژی که در اینجا موجود هستند یعنی از تاثیر آنها همه وقت یعنی که زمین لرزه ها به وجود میاد سبب اصلا همین است دیگر یعنی باز جوان بودن این کوه رو هم میگن جوان یعنی بله یعنی که من شما میدونید که در اینجا شکستی یانخش وجود دارد شکستی گل زندان وجود دارد شکستی ما میگیم ایلاک یعنی ایلاک شکستی وقت یعنی این شکست ها یعنی در اینجا چکل گوییم همه اون کوه هایی که مثلا کوی از این طرف گوییم کوی پامیر از دیگر طرف میگن که یعنی باخیرسین کوی پامیریم یعنی میگن پامیرسکه دیپرسیا از دیگر طرف کوه های افغانستان افغانسکه دیپرسیا از دیگر طرف کوه های قطرکوی هیستار یعنی گیسرسکه دیپرسیا این کوه ها در اینجا آمده یعنی به هم دیگر آخر آنها به هم دیگر برهم دارن یعنی کوه ها جوان هستند هم وقت یعنی در حرکت هستند برای همین همه اینها در وقتی طراحی کردن چنین یک لایحه بی همتا البته به نظر گرفته شده است یعنی یا همین تو یا هیچ تو یا همین یا هیچ